Ассалому алайкум бинандагони азиз. Имрӯз як эълон барои шумо пешкаш мекунем, ҳатман таваҷҷӯҳ намоед. Соли 1991 тақрибан байни 25 октябр то 5 ноябри соли 1991 як духтарчаро бо исми Умеда, ки худи падару модараш монданд ва гӯё аз оилаи серфарзанд буданд, дар он солҳо зиндагӣ душвор буд, ҳама духтарча таваллуд шудааст, ӯро гузошта рафтанд ва таъин карданд, ки ба ягон оилаи нағз диҳед. ин кор дар таваллудхонаи рақами 34 шаҳри Хуҷанд ба вуқӯъ омадааст. Имрӯз ин духтарча калон шудааст. Он падару модаре, ки ӯро ба воя расонданд, аз дунё рафтанд ва ӯ бисёр мехоҳад, ки бидонад падару модараш кист ва ин оила кӣ буд, ки ӯро партофта дар таваллудхона рафтанд. Мехоҳад, ки падару модари биологияшро ёбад. Он нафарое, ки соли 1991 байни 25 октябр то 5 ноябр дар таваллудхонаи рақами 34 шаҳри Хуҷанд кӯдак партофта рафтаед, ҳатман ба мо нависед. Мо интизор ҳастем. Худованд нигаҳбони мову шумо бошад.